Салом аз Тоҷикистон. Салом аз Шанхай, аз Чин. Акай диловар, чӣ ҳол доред? Шукри Худованд. А, Бениҳоят хуб. Камтар пеш ифтор кардем, ифтор доштем. Ин барномаи ҷило аст. Аз ҷилои ҷавонони тоҷик мегӯяд, ки дар хориҷи кишвар таҳсил мекунанд ва мақсадашон аз таҳсил омада дар ватан хизмат кардан аст. Яъне дар он ҷо инкишоф меёбанд, пурра мешаванд ва ин ҷо хизмат мекунанд. Ҳамин мақсада шумо ҳам Ҳатман. доред? Албатта, албатта. Ҳамин ки мақсад Аввалаш ки ин ки бошад. Аҳа. аввалаш ин ки салом алейкум ба тамоми тамошобинони барномаи Ҷило. Зинда бошед. А, Рамазон муборак боша ба ҳараки шумо. Саломат бошед. Хош омадед. Тоқи ман чӣ хел ака? Тоқи шумо бениҳоят хушрӯ аст. Ашмо хасон. Бениҳоят. Ашмо хасон. Ай ман камтар борон ба тар шуду, камтар пачақ шуд. Агар шумо дер омадани бошед Тоҷикистон, ман шумо дар ягон тагрифта роӣ кунам. Тамом, ман менависам шумо. Гап нест. Ташаккури Тамом. зиёд. Акаҷон, ман бо шумо дар мавриди чӣ хел ба Чин рафтанатон, умуман таҳсил дар Чин, дар мавриди бисёр видеоҳои хубатон дар Инстаграм, дар мавриди забономӯзиву забондонӣ ва албатта як-ду шӯхие ки доир ба тӯятон ҳаст, доир ба ино суҳбат кардем. ҳатман, бемалол. Бо иҷозати шумо аз чӣ тавр рафтанатон ба Чин суҳбат мекунем. ин чӣ хел шуд, ки шумо қарор додед бояд таҳсилро дар Чин идома бидиҳед? Чӣ хел шуд ин қарор? Мо бори аввал аз тарафи Донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон ба Ҷумҳурии Халқи Мардуми Чин фиристонда шуда будем. Вақте ки мо дар як озмуне буд, озмуни иқтисодии Энактус. Мгм. Донишгоҳи мо ҷойи аввалро гирифт ва дар Тоҷикистон ҷойи аввалро гирифт байни дигар донишгоҳ ва финали ана ҳамин мусобиқа дар Пекин бояд баргузор шавад буд. Баъд донишгоҳ моро дастгирӣ кард ва 10 нафар аз тарафи донишгоҳ ба шаҳри Пекини Ҷумҳурии Халқи Мардуми Чин омадем. Соли 2014 буд. Мгм. баъд аз он ки якум бори маротиба ҳами аз аэропорт баромадем, ман бениҳоят гӯем дар ҳаяҷон будам. ба ҳайрат уфтодам, ки як давлати бениҳоят пешрафта, давлати тараққӣ карда. Баъд ҳамон рӯз худам фикр кардам, ки ман бояд ҳамин ҷо биём, ҳамин ҷо таҳсил кунам. ҳамон мақсадам мондам, Тоҷикистон мондам. 10 рӯз ҳамин хитой шаҳри Пекин будем. 11-ум рӯз омадем. Баъди 2 рӯзаш ман уже аллакай дарси забони чинида будам. Ин тахминан кадом сол буд? ин соли 2014 моҳи октябр. умуман ҳамин роҳи рафтан чӣ хел аст? Яъне ба кадом роҳҳо шумо рафтед? Як барнома ҳаст, як лоиҳаи давлатӣ ҳаст. Ҷумҳурии Мардуми Халқи Чин ба донишҷӯёни тамоми дунё ҳамин хел як имконият додае, ки метавонанд омада бепул ҳам таҳсил кунанд, ҳам зиндагонӣ кунанд ва ҳам донишгоҳ шумо ба маблағ метиҳад $450 ҳар моҳа метиҳад барои расходи ҳамин сарфаи ҳаррӯза мекунем, хӯрдан, хӯроки, ҳамин хел чизо. Мгм. баъд вақте ки фаҳмидам, ки ин гуна лоиҳа ҳаст, ҳатман хонданамро боз тезтар кардам, имтиҳон доштам, имтиҳонро тайёрӣ дидам. шукри Худованд, имтиҳонро рафтем моҳи марти ҳамун соли 2015, соли нав шуд. 2015 моҳи март рафтем, имтиҳонро супурдем, имтиҳонро гузаштем. баъд Шанхай омадем барои таҳсили забономӯзӣ Мгм. яксола. 1 сол хатм кардем, Тоҷикистон баргаштем, бакалавраморо хатм кардем. баъд гуфтем боз биёем магистратураро ҳамин ҷо таҳсил кунем. ҳозир чанд муддати шумо дар хитой ҳастед? ман аз соли ҳамун 2014-2015 таҳсил омада бошам, то 2021 ҳаминҷа будам. баъд ковид пандемия шуд. тарафи Россия рафтам, камтар онҷа ба кор кардам. Тоҷикистон омадам, хонадор шудам, баъд боз ага омадам моҳи сентябри ҳамин соли 2023. ҳозир дуюм курси магистратурае ки якум курс?
не мо магистратура хатм кардем. Ман инҷа курсҳои забономӯзӣ Мгм. боз илмам Э, аз ҳайқалам дурустем. فهمیدم. اختصاص چی بود؟ ихтисоси мо менеҷмент буд. از همون منیجمنتی یگون چی مونده است درشون؟ аз рости гапа гум, аз менеҷментӣ бисёр чизҳои фоидаро ба худо мо гирифтем. Масалан, тайм менеҷмент, чӣ гуна бояд сарфакорона вақтро истифода бурд. Якчанд компаниҳо рафта камтар кор ҳам кардем, مهم. як таҷриба ҳам гирифтем ва албатта насиб оянда нияти кори худмонро оғоз кардан ҳаст, компанияи худмонро кушодан ҳаст иншоалло. از روی اختصاص. Бале. مسئله زبان آموزی و درس دادن در خیلی از چقدر است؟ من چقدر از کارهای شما در اونجا؟ Инҷа мо ҳамин ду-се нафар талабаҳо ҳастанд, шиносои кӯҳнаи ман буданд. Ҳамонҳо гуфтанд ту омада бошӣ фарзанди мо камтар дарс бе, зеро онҳо медонанд таъриф не дараҷаи забони англисӣ ман чӣ хел ваҳо медонанд. مهم. барои ҳамин ҳозираш ба ҳамоҳо ба ёрдам метиҳем, бо камтар переводчикӣ шудам кор мекунем, гид шуда кор мекунем, ҳозираш ба ҳамин тавр. Баъд курсҳои худмонро дорем, курсҳои забонҳои англисӣ. مهم. مناسبت خیتایی ها با یک تاجیک چقدر است در اونجا؟ муносибати ҳикоиҳо алалхусус муаллимаҳо бо фарқ надорад аз кадом давлат шумо, муносибаташон бениҳоят хуб. Онҳо ҳаракат мекунанд шумо ба ҳаматарафа дастгирӣ кунанд, ёрдам диҳанд. Инҷа ба одамо, талабаҳо аз тамоми дунё, аз тамоми кунҷи кишвар ҳастанд. Чи аз Япония, чи аз Мексика, Малайзия, Сингапур, тамоми дунё, тамоми дунёе ки мо медонем, аз умуҷи инҷа талаба ҳаст, одам ҳаст. Албатта тоҷикистониён бениҳоят зиёданд. Як-ду боз инҷа ба мо як 16 нафарем, ҳамин донишгоҳи мо ба 16 нафар. مهم. Инҷа ба лекин як повур дорем, повур ҳамон ман. Ҳамаро ҷамъ мекунем, як ҳафта як бор ош мекунем, якҷоя мешинем, таом мепазем. Ҳамин хел. آشها چقدر میبرند؟ Ошҳо бениҳоят хуб мебаранд. با گوشت یا کیتخون؟ Ба гӯшт? Албатта ба гӯшт. من برای چی با گوشت گفتم؟ کدام ویدیوتون رو دیدم همون پوچکی و یا مرغ بو میکشید میپرتوید میگید بزه بس من برای گوشت. Инҷа ба гӯшти ҳалол бениҳоят зиёд. مهم. Рости гап, гӯшти ҳалол мо фақат аз масҷид мехаридорӣ мекунем. Масҷид ба одамое ки мусалмон, ҳамонҳо гӯшт мебаранд, мефурӯшанд. Бениҳоят зиёд, имкониятҳо бениҳоят калон. Баъд он почаки мурғе ки ман нишон дода будам آه. видеода, вай чизам ҳалол. در عموم اگر کار در خیتای حاضر برای شما سازگار باشد خوب باشد ما میگذاریم به اینستاگرام. این ایده ای که در اینستاگرام شما نوارهای به قول آموزشی تهیه کنید چه خیلی پیدا شد؟ Ин идея соли 2019 пайдо шуда буд. مهم. Дар он вақт ин хеле видеоҳои кӯтоҳи Reels набуд. 10 минута IGM видеоҳо буд. Ҳамонҷа бошам, ҳамин Тоҷикистон омада будам вақти пандемия. Баъд гуфтам камтар видео кунам, лекин видеоҳои бениҳоят безеб мекардам. مهم. Як видеоҳое буд ки ози худам тамошо мекунам, ханда мекунам, наход ба ҳамин хел видео карда бошам. ҳамонҷа видеоҳо мекардем, камтар илм медодем. Баъд ки мотиватсия ба фикрам пасттар шуд, баъд худам ба як мақсади қавӣ намонда будам. مهم. шояд ки ҳам боварӣ, ҳам ба худам боварии зиёд надошта бошам. 6 моҳ 5 моҳ гирифтам, баъд партофтам. Баъд вақте ки ҳамин соли 2013 моҳи июл буд, як худам ба телефон гирифтам. Ман як михел гӯем хислат дорам, агар ягон чиз ман ба лозим набошад, ман намегирам. Он дилам хоҳадам, намегирам. Баъд гуфтам як iPhone харидорӣ кунам, iPhone 14, ами iPhone-и охарин, ҳама наваш, аз ҳама бақувваташ. Баъд фикр кардам, гуфтам
айфони охири ман ба чӣ лозим? айфони 12 гирам мешад, 13 гирам мешад, 14 гирифтанам зарур не. баъд кала ба зад ки ман як вақтҳо блогер мешудани як мақсад доштам. Мгм. баъд гуфтам агар айфона гирам, ман худам ба як сухан медиҳам ки айфони охирина гирифтам, блогер мешам ҳатман. фарқ надорад лайк мегирам, лайк намегирам, фарқ на одамо писанд мебиёяд ё ки писанд намеёяд. ман аз тарафи худам Мгм. метиҳафта ба худам ваъда додам. баъд айфон омад, гирифтам видео кардан сар кардам. бо дастгирии оилам, бо дастгирии ҳамсарам ҳамеша аз аввал ҳамроҳи ман буд, дастгири ман буд. якҷои видео кардем, як 40-50-60 видео кардем. оли на он қадар одамо мардум қабул мекарданд, чунки бозори инстаграм ба акаи беха инглиш ва Забономӯз. акаи саъди Акай яксаво Саъдӣ. забономӯз, ино гигантои ин бозоранд. инҳо одамои бениҳоят, як одамое ҳастанд ки ман бениҳоят ҳурмат мекунам. акаи беҳрӯз қати ман ним соат пеш суҳбат кардам, акаи саъди қатиам. инҳоро дида мо як мотиватсия мегирифтем. Дуруст. рафтам ман мисли амино мешам. лекин вақте ки дидам, ба фикрам оз шумо ҳамин саволо метид, барои чӣ тӯпию, барои чӣ либоси Аҳа, миллӣ. ҳатман. баъд дидам ки аксарияти мардум, аксарияти блогерои мо дар тоҷикистон умуман ягон кас, ҳамашон ба якдигишон монандӣ доранд. чӣ контенти омӯзишӣ, чӣ контенти ҳаҷвӣ, чӣ дигар контент бошад, ба Мгм. якдигишон монандӣ ҳаст. аммо хислати ман ҳамин ки ман бояд аз як нафар аз дигаро ҷудо шуда истам бояд. Намедонам барои чӣ. Ин мақсади хуб аст. кибр кати не просто аз мисли ҳама нашавам, мисли худам шавам. ҳама бо монанд нашавам. Мгм. баъд рӯзе буд, як ҳоҷиояи мо гузаштанд. ҳоҷиоя гузаштану мо рафтем дуохонӣ ҳамроҳи падар. дуохонӣ рафтем, дуоро хондем, дуои фотиҳаро хондем. Аз хона ба хона омадему, ин тӯпиро ман накашидам аз сарам, аз хотирам баромад. баъд модарам дидану як ханда карда гуфтанд тӯпи бениҳоят ту ба зевид аст. Мгм. гуфта ханда карданд. баъд ҳамунҷа ба калава зад ки агар модари худам ханда кунад, значит ин як чизе аст ки одамо шояд ки маъқул шавад. одамо ин қабул мекунанд, зеро ин ки ин охир тӯпи як либоси миллии худам. Бале. баъд гирифтам ин тӯпиро мондам болои сарам, видеоҳоро сабт кардем, сар кардем. баъд бисёр одамо дида вай карданд, фарқмекардагӣ шуданд. Бале. фарқмекардагӣ Тоқидор, шуданд. тоқидор мегӯяд. бале тоқидор. Аммо як бачаи блогера тоқидор. ҳамон бача ки боша, ҳамихе гап рафт, Бале. ҳамихе сар шуд. баъд гуфтам ин хеле бошад, ман бояд як худам ба як куртаи як тоҷикӣ, як чапони тоҷикӣ, ҳатман ами гиҷо наврам, ҳатман қати худам тоқӣ. баъд ҳоли 10,000 подписчик набуд, ба фикрам 9,000 9,500 подписчик буд. пеши ҷӯрам рафтам, гуфтам ман ба як сурати кун ки ҳам хушрӯ боша, ҳам тоқӣ хушрӯ намуд. аз ҳамунҷа рафтем, шидем 2 соат як монтаж кардем, як сурати бениҳоят хуб кардем. ҳамун сурата иваз кардам. баъд аз ҳамун ассотсиатсияҳо рафтанд ки Диловар English, як бачае ки тӯпиро мепӯшад, ҳамин тӯпикати англисӣ бо тӯпи хеле гапоам буд. Масъалаи парик чӣ хел пайдо шуд? Дар баъзе наворҳо парик доред? дар баъзи наворҳо парик дорем. як кори бениҳоят шӯхӣ шуд. аз ҳисобе ки инҷаи ман чанд сол шуд ҷои мӯҳои ман мерезад. Мгм. шояд ки аз бобоям гузашта бошад. баъд як видео гирифтам, як формати нав кардам ки ду нафар меистаду якдигиш хати саволҷавоб мекунанд. Мгм. ҳамун саволҷавоба як мақсад фарқ карда истад. гуфта якташ яъне ки ман тӯпидор бошам, якти дигараш боз ҳам ягон персонажи бояд Дигар. хандаовар бошад, мисли ҳамин. баъд акун китай ба инҷо имкониятҳо бениҳоят калон. баъд гирифтам 15 сомон ба як парик гирифтам. пӯшидам, маъқул шуд. акун аксарияти одамо фикр карданд ки
акай диловар ҳисобе ки муш рехтос аст барои ҳамин шам дошта парик бошад. Не, ман аз худо ба шукр ҳеҷ шам намедорам. Ман худам қабул мекунам хел тем более одами хондоршудагӣ. баъд гирифтем видео кардем, бениҳоят маъқул шуд. бениҳоят маъқул шуд, худам биям маъқул шуд, аудитория бениҳоят боз خوب як قبول کرد بله. позитив дуруст қабул карда. баъд ҳамин монд. баъзе парик мепӯшам, баъзе тӯпӣ мепӯшам, иваз карда меистем. баъд чанд همین нафар инсан ака ҳамон парика мо ҳичтони тоҷикистон бошад. همین محتوای ویدیوها پیشتر سینه را می نویسید تحریزی میکنید که یکی میبرید. من من аввалин من لغت در نظر ندارم، یعنی شما پیش از لغت بعد از لغت خیلی ارتیستیزم دارید، خیلی گپ میزنید، از دور میارید موضوع را، بعدا میفهمید که کار در سرم ریخت میشه. همین یکی میبرید ایمپرویزاسیون است یا اینکه می نویسید؟ акай ҳафизулло, аввалин як шояд 15-20 видеои ман ҳамин спонтан нашуда бошад ба фикрам. آها. спонтан ҳамин дидам. баъд каллаҳо ба идеяҳои бисёр меомадагӣ шуд. рости гап бисёр меомадагӣ шуд. ман синфи ҳафтум ҳаштум будам. модарам ман ба мегуфтам ки бачам ту бояд артист шавӣ, м. сароянда шавӣ. падарам мегуфтам писарам ту бояд актёр шавӣ. агар ин гапа гуфта бошанд шояд ки ягон хеле мин чӣ гӯям, ягон نشانه را پای артистични بردم. нишораҳо шояд ки бошанд, ман بله. намедонам, лекин падару модарам аз хурдӣ ҳамин гапа мегуфтанд. баъд 15-20 видео ки кардам, акаи вақте ки моҳи август душанбе рафтам барои виза гирифтан, акаи беҳрӯз қатибад, акаи саадӣ ки аз пеш шинос шудем, мулоқот кардем, аз ин шахсҳо анча чизи фоидаовар ҳам гирифтем. гуфтам ҳамин сценарийҳоро менависам. ман ҳамҷа як дафтарам ҳам ҳаст. ман 2-3 дафтарам дорам. бозе намедонам ҷоба қафо буда. Он сценарий мегирам, менависам. ҳамин сценарий ман 5-6-7 варақ мешавад, пур мешавад. баъзе вақт дарс биам мешунам, қати худам гирифтагӣ ҳатман ки ҳам калла мебиёд, мегирам, менависам, ягон сценаристо менависам. баъд хона мебиём, баъд фикр мекунам ки чӣ хел ҳамихел гӯям ки одамоа осон фаҳмад, баъд одамо хотираш гирон монад. یعنی می نویسید؟ барои ин ки бенависа намешавад. албатта барои акон барои качества, барои видеоҳои мо дуруст қабул шуданаш ба фикрам нависам беҳтар. در بسیار جایهای کارها پیش یعنی در برآمدگاه دارن نوشتگیان که پیش از برآمدن اسبابهای برقی رو خاموش کنید. مهم. یعنی ما عباره که ترجمه میکنیم به زبان انگلیسی خاموش کردن، انا همینه مهم. بین یک نیم دقیقه در یکون چی ساختن مونده کار میتونیم؟ метонам, ман уже сохтам. شما چی ساخته؟ ҳозир калам ба уже ҳаст. хуб, барқро хомӯш кардан, таҷҳизотҳои барқиро хомӯш кардан худаш мешавад turn off. turn off. агар ки turn off бошад, ман мегирифтам, ихелӣ мекардам. фарз кардем ҳамин камераи пеши калаи худам мемонам. баъд ихелӣ фикр мекунаму даруни диламаи гапаша яъне ки запис мекунам. аз ёд буромад, ё газмола хомӯш накардам, компютер истодааст, пули свет моҳи гузашта 500 сомон зада буд. аз хотирам баромад, ҳама таҷҳизотҳоро хомӯш кардан. ин таҷҳизотҳоро хомӯш кардан забони англисиро чӣ мешавад? ихелӣ درست. صد ихелӣ فیصد. чунки ин ситуатсия ҳамада ҳаст. баъзе худам ин кор мерам, баъд фикр мекунам компютерро ман куштам ё не, таҷҳизотҳоро куштам, газморо куштам ё не. ин ҳама ба ин кор шудагӣ. همه است. شما در برابر یعنی که نوارهای رایگان دارید در اینستاگرام، یعنی کلمه бале و عباره های لازمی را میفهمونید، این چنین کورس های پولکی هم دارید. бале دارید бале با اون курсҳои کورس ها пулакӣ بگوید. дорем. леки курсҳои пулакӣ акаи ҳафизулло, ман
ҳамроҳи ҷураҳом дӯстон вақте ки ош мешинем, як оши як ба як мешинем 500-600 сомон мешад. Мгм. ман гуфтам як нархе кунам ки одам, як шахс шароити ҳамун курса харидорӣ намуда тавонад аз он баҳра гирад. ҳам қимат набошад, лекин баҳра гирад ҳатман. ман худам бениҳоят зиёд талабаҳо доштам. талабаҳом то як рӯз ба то 8-10 нафар мерасид. баъд вақте ки одамо бисёр нестанд ки акай диловар ман ба дарс диҳед, ман Америка бояд равам, Канада бояд равам, Европа бояд равам, одамон ман ҳеҷ ҷо ҳоли объявление кардаги не, одамон худашон менависанд ки ака мо да дарс диҳед. Мгм. баъд гуфтам як лоиҳа кунам, онлайн курс кунам барои шахсоне ки аз тамоми кунҷи дунё метавонанд илм гиранд. чунки интернет имконият медиҳад барои ману шумо аз хона мошида дарс кунем. Мгм. баъд тасмим гирифтем 3-4 муаллими хуб ёвем. муаллимаҳои ҳозир мо ҳамроҳи мо дар командаи ман кор мекунанд, муаллимаҳои бениҳоят боақл, муаллимаҳои дараҷашон бениҳоят баланд, духтаракое ки дар синни соли онҳо ман англисии ман то дараҷаи раҳо набуд. تعریفی نیست حتما میخوای همشون در بیرون از خارجه اوپیتی کاری دارن، مهم. تحصیل کردگی در خارجه. لایحه را دادیم کورس های آنلاین یک ماهش 250 سومون میشود. در اکثر جاها در اکثر کورس های زبان آموزی 8 10 12 نفر امی یک گروه میشنن، آدم به نهایت زیاد. و البته طلبه یعنی که گویم вниманиеш کم میگیرد. اگر یک معلم 10 نفر به вниманиеш تقسیم کند چه خیلی، 5 نفر به تقسیم کند چه خیلی. بله. بعد هم به گفتم ما 5 نفر کنیم، مقصد طلبه های ما علم زیاد گیرند. میخوای کردیم بعد اوزی باشد یک ماه به 12 درس میشود، یک ساعتی 60 دقیقه، 3 مراتب یک هفته. همه درجه‌اش هست. آدما میپرسن اکا همین 12 درس ما خونیم انگلیسی ما رنگ شما میشود. گفت که 3 درس با گپ میزنی. اکا افضل من همون گفتگی من 3 درس به گپ میزنی، لیکن شما یک درس به گپ میزنید، یکم درس گپ میزنید. من معلمای خودم به گفتگی که هر یک شخص باید همین بعد از یکم درس اقلا درباره خودش گفته تواند نوع من چیست، من کی، از کدام دولت، چند ساله دارم، چند فرزند دارم، در کجا کار میکنم. برای اینکه آدما فکر میکنن که اکثر کورس ها کتاب ها مینویسد که 3 ماه به شما انگلیسی را تماما از خود میکنید، یا که 5 ماه به شما انگلیسی را تماما از خود میکنید. بعد من مثلا اکای دلوار این چیز راست است یا دروغ است. اکن هیچ خیلی کده تواند مارکتینگ کده یک پرودوکتی خودش لایحه خودش میفروشد، لیکن در 6 ماه 1 سال انگلیسی را تماما از خود کردن این غیر امکان است. لیکن شما 1 ماه 2 ماه 3 ماه 4 ماه و میتونید با درجه معین رسید. 1 ماه به شما میتونید به درجه معین رسید. 3 ماه به شما درجهتون با 3 مرتبه بالاتر میشه. انا این خیلی برای همین آدمای ما کمتر خطا میفهمند. حاضر شاگردان چندن شمارشون؟ چند شاگرد است؟ ما زیاده از 80 شاگرد داریم حاضر. از کدام دولت ها؟ اکثریت به فکرم 85-90% از وای از تاجیکستان، یا اینکه تاجیکانی که در بیرون از دولت زندگی میکنند. خارجی ها هم در هستند در اونها؟ آمریکا خارجی ها نیستند. خارجی ها از سمرقند و بخارا هستند. سمرقند و بخارا با من به نهایت زیاد بچه ها می نویسند که اکا ما شما رو میفهمیم، شما از بخارا می از سمرقند می از کجا؟ من میگم بچه ما از کجانی بستونی. زبان آموزی من ستوریس های شما را دیدم. 16 مارس 2011 اکاتون مجبوری شما را مرکز زبان آموزی بردن. بله بله من این روز از خاطرم نمیبرم. بله. همین اگر همون 16 مارس 2011 در حیات شما نمی بود یا اینکه همون روز می بود و اکای شما همین کار را نمی کردن، حاضر شما کی بودی به فکر خود؟ حاضر به فکر من شاید که من سرتراش می بودم، یا شاید که استرویکا به کار میکنم به فکرم.
ман мегум сартарош шудан ё ки стройка ба кор кардан ягон кори пастӣ надорад. Ман Россия рафта кӯчаро руфта гаштагӣ. Россия рафта кӯча ним сол, як сол кӯча меруфтем мо. Мгм. Ин ягон ҷои паст нест, меҳнат шараф аст. Акаи Ҳафизулло, шумо Али, ин аз сад ман фоиз, беҳтар медонед. сад фоиз. Ман аз хурдӣ ҳамроҳи акам, акаи ман усто буд, устои Евларимон. Мгм. ҳатишро ҳамроҳ мегирифтанд, ман ёрдам медодам. Баъд акаи ман мегуфт ки додар, ман намехоҳам ки ту мисли ман зимистон ба перчаткаҳоро пӯшта, хунукӣ дар шпателу ҳамун мастироқа қапида лой дасти чиркин кати кор кунӣ. Ман мехоҳам ки ту таҳсил кунӣ, ами ҷои штагид ба пул биёд. ҳамун акама гапшон, ман шояд синфи 9-10 будам, ҳамун гапшон ҳолиам ҳаст. Ин гап ба шояд 14-15 сол шуд. баъд як рӯз гирифтанд, ман аз дарси забони англисӣ гурехтам, хона омадам. Мгм. баъд акам гирифт, як ҷо мерем. Гуфт ки ҷо мерӣ? Англисӣ, курсҳои забони англисӣ. Ман гуфтам, ман ҳозир аз Астагфир. дарси забони англисӣ гирехта омадам. гуфтам мада фарқ надорад, мери тамом. Акаи ман аз ҳисобе ки аз ман 11 сол калон, авторитет. Агар Али. 1 сол, 2 сол, 3 сол калон мешуд, шояд ки ман кор такун мегуфтам. лекин акам ки 11 сол калон буд, авторитет. Тамом. ҳеҷ чӣ гуфта натонистам. Гуфт Гап либос ду напӯш, намешав. рафтем. Гап ду намешав. баъд 2 бор 3 бор рафтам, маъқул нашуд. баъд як чӣ ҳамин дилда пайдо шуду, дӯст доштам ҳамин забонро. Мгм. Ва ҳозирам дӯст медорад. албатта ман ҳозир бе забони англисӣ хитоӣ ман тасаввур карда наметавонам. ҳамин 13 сол, яъне шумо омӯхта истодаеду омӯзонда истодаед. Боре Бале. шуда ҳолате ки гуфта бошед бас мекунам. боре не бисёр. Аҳа, шидагӣ аст. албатта рӯ афтода мешудем. вақте ки ягон қоидаи нав, грамматикаи нав мепурсидем аз муаллим, 3 бор 4 бор мепурсидем, намефаҳмидем. гуфтем чӣ дар кора ҳамин англисӣ? ё ин ки 2 сол 3 сол мехонед, мерид як қатъи настани суҳбат мекунед, гаптон ҳеҷ чӣ намефаҳмад. баъд мегӯяд ман 2 сол 3 соли умрро ҳайф кардам. ин хеле гӯям вақтҳо бисёр буданд. камтар рӯ афтода мешудем. баъд бо мақсад ки калон буд, мақсади мо ки калон буд, ман мақсадҳои бениҳоят калон доштам аз хурдсолӣ. ба фикрам шояд ки мақсаде ки калон доштам маро нагузошт ки партом. Як сторис дигартон дидам. Шумо гуфтагед ки дар тӯй ман суратгир, ман модел, ман ровӣ. Акнун суратгиру модел ҳама ҳаст барое ки мегиранд, лекин ровигӣ чӣ хел буд? Дар ҳақиқат ҳамин чиз ҳаст? вақте ки мо тӯй доштем, ман гуфтам, ровӣ қати ман пеш аз ин гуфтам ки ман падару модарам ба як сухан мекардагӣ. барои ҳамин ҳатман ман ба микрофони биромидем, қати мисли арӯсу домод вальс кардем, рақс кардем. баъд ровӣ монда микрофонро доданд. ман як 20-25 дақиқа микрофон ба гав задам. як шӯхиҳоям кардем, чӣ рақсу бозиам кардем, гапам задем. баъд тарафҳои хешҳои мо аз оби ки падару модарам аз тарафи унҷи як мехел област мегӯям, унҷи тарафи Бобоҷон Ғафуров. ҳамунҷа баъд гуфтаанд ки тӯи диловар рафтем. тӯйшон мисли тӯй набуд, вай дискотека буд. аммо видеошам ҳаст, метавонед бинед. Шумо бояд баъди ин ки 20-25 дақиқа гап задед дар тӯятон, бояд 20-25% пули ҳам сарояндаҳо ҳам ровия қайчӣ мекардед, барое ки вақти беёра гашт. дар баъзе видеоҳотон ман мебинам ки дар шахсият нисбати ҳамсаратон камкам шӯхӣ мекунед. бале. ҳамин хафа намешаванд? хафа намешавам. ба фикрам вақте ки кор ба ҳамхонагӣ омад, яъне ки оиладоршавӣ омад, ман падару модарам ба бениҳоят миннатдор ки ба ман ҳамихел имконият доданд ки аз аввал бо ҳамсарам аз наздик шинос шавам. мо вақте ки якум маротиба дидем, 2 соат суҳбат кардем. баъд очаи ҳамсарам гуфт, шарм кунед,
ки 2 соат гап зиёд. Бояд ман фаҳмам ки хати ман оила барпо мекунам. Суҳбат кардем, фаҳмидем ки якдигирон бениҳоят туғрӣ мебиёем. Баъд забони русиё мехе чувство юмора мегӯем. Чувство юмора ҳатман ки бояд бошад, чунки зиндагӣ ба пасту баландиҳои бениҳоят зиёд мешавад. баъд ҳамин чувство юмора ҳаст ки мо шӯхӣ мекунем. Ман гуфтам аз аввал ҳамсарам мана бениҳоят дастгирӣ кард вақте ки ман блогер мешавам гуфтам. ҳамсарам гуфт марҳамат, ман аз чӣ дастам биёд ман поддержка мекунам. Аввалаш гуфт ман гуфтам ту ҳам метавонӣ блогер шавӣ. Ман дар ҳамин чорчӯбае ки як чиз мумкин ё як чиз мумкин не метавонӣ бишавӣ. Аввалаш гуфт нест. Баъд дид ки ман бурафтам пеш, баъд гуфт манам блогер мешавам. ҳозир ба фикрам видеои охиртон буда $100, масъалаи $100 баррасӣ шуд. Дин нафарта. ҳамон $100 аз кӣ буд? $100 аз ҳамсарам буд. Чунки вақте ки ман 3 ҳафта пеш ҳамсарама пеш худам гирифтам, як барои сарӯгашт. Ба фикрам падару модараш вай ба $400-500 додааст. баъд ҳамихе када спор када спонтанно ман бозӣ када иштӣ будам, гирифт видео кард. қариб $100 месӯхтам. кай шумо меоед Тоҷикистон ва кай ҳамун шуморо мо намедонам дар ягон донишгоҳ муаллим мебинем, дар ягон мактаб, дар ягон литсей, дар ягон маркази забономӯзии худатон ман кай мебинем шумо? ана ҳамин чиза. иншоалло ман мақсади маркази забономӯзӣ кушодан дорам дар Тоҷикистон ва на танҳо як чанд то. Баъд бисёр одам мана мепурсанд акай диловар Тоҷикистон кай меояд. Ман шӯхӣ карда мегӯям кай ки занам ман ба билет харад мера. насиб шояд ҳамин таътили тобистона равем, камтар истем, ватана бинем, падару модара бинем, аҳли ораро бинем. ба фикрам тобистон бошад. мо омадани шуморо интизорем ҳатман ва ҳатман бениҳоят ёд кардем ватана. боз зиёдтар интизорем ки марказҳои забономӯзиаш шумо мекушоед. Инам як хизмати калон мешавад. иншоалло. барори кора ки дига вақти шуморо намегирам. ҳазор раҳмат барои суҳбат. ҳамаш хуб буд. ҳазор раҳмат барои вақти шумо. боз як бори дигар шуморо табрик бо моҳи шарифи рамазон. раҳмат шумо. худо кунад ки илоҳим халқ ба мардум ба хизмат мекунед. илоҳим худованд дар роҳи росташ ҳамеша шуморо гирон гардад. зинда бошед. барори кора ки ҷон гап нест. хуб, зинда бошед. салом алейкум.